ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дӯстон, дар ин навор мо ба шумо суханҳои Мухаммад Наимовро баъди галаба бо забони тоҷикӣ тарҷума кардем ва пеш аз оғози навор ба шумо гуфтанем ки ин галаба барои варзигари тоҷик хеле галабаи муҳим буд, чунки ӯ дар ду муҳорибаи охирон ва муҳими худ шикаст хӯрда буд ва имконияти ба UFC рафтани худро аз даст дода буд ва барои ҳамин суханҳои Муҳаммад баъди галаба хеле эҳсосотӣ буд. Марҳамат, тамошои барҳаво. ма бо ғолиби ин муҳориба Мухаммад Наимов зодаи Тоҷикистон. Ту мехоҳӣ ки аввалин ҷангвар аз кишвари худ шавӣ ва имрӯз ту барои ин чиз як қадам наздик шудӣ. Якум раунди хеле зебо. Худатро чӣ гуна ҳис мекунӣ? Пеш аз ҳама салом алейкум ва шоми хуб ба ҳама. Медонӣ, ҳозир ман хеле эҳсосотиам, чунки ман ду маротиба мағлуб шудам. Ман дар ду муҳорибаҳои калон мағлуб шудам. Ва медонен, вақте ки ту шикаст мехӯрӣ, ту ки будани одамҳоро мефаҳмӣ. Ту мефаҳмӣ ки кӣ рафиқи наздик аст ва кӣ бародар аст. ҳозир ман ғалаба ба даст овардам ва хеле шодам. Эй, Дана Уайт, нигоҳ кун. баъди 10 рӯз турнири контендер сериес мегзарад ва ман мехоҳам ки дар он иштирок кунам. Ман ба менеҷери худ гуфтам, ман каме вазн гирифтам, не ки дар ин муддат ман вазни даркориро карда метонам. ба ман любой рақибро диҳен, дар назди ман любой тай онҳоро монен. Макс Холлоуэй ё Брайан Артега барои ман фарқ надорад. Танҳо ба ман ин имкониятро диҳен. Ман мехоҳам тамоми қувваи тоҷикиро нишон диҳам. Ман барои кишвари худ таърих эҷод карданем. Ягон ҷангвар аз Тоҷикистон нест. дар UFC ягон ҷангвар аз Тоҷикистон нест. Ман нишон медиҳам ки аз дасти мо чӣ корҳо меояд. Дана Уайт, Шон Шелби, ман омада истодам. Дӯстон, ана ҳамин гуна буд суханҳои Мухаммад Наимов. мо Мухаммад Наимов, Нурулло Алиев ва Самандар Муродовро бо ин ғалабаҳои муҳим ва беҳтарин табрик мекунем ва албатта ки дӯстон шуморо низ табрик мекунем. ҳатман дар канал обуна шавен, фикр ақидаотонро нависен. То бозид хонободу сарбаланд бошен.